боиси ифтихор аст ки дар ҳошияи ана ҳамин сиёсати инсондӯстона, сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат, раиси шаҳри Душанбе, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ба соҳаи варзиш ва варзишгарони мамлакат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда истодаанд. қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи гузарондани чорабиниҳои мухталифи варзишӣ бо унвони ҷоми раиси шаҳри Душанбе садҳо ҷомро ба ин мазмун қалби Тоҷикистон ба миён гузошт. Дар доираи ин қарор мусобиқаҳои бешумор қаҳрамонҳои худро пайдо намуд ки бо ифтихор аз ин ҷом истиқбол гирифтанд. Аммо таърихи Федератсияи Таҷмаф бори аввал аз истиқболи ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар акдоду якбора 42 даста бо шумули 600 варзишгарро ба ин мусобиқа сабти ном намуд. Новобаста аз оне ки ин он намуди варзиш чи олимпӣ аст, чи ғайри олимпӣ имрӯз дар маркази таваҷҷӯҳи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе қарор дорад ва албатта иҷозаи расмӣ барои баргузор кардани чунин чорабинӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе нишонаи бевосита таваҷҷӯҳ ва дастгирии муҳтарам раис ба ин намуди варзиш аст. раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба кори Федератсияи Таҷмаф баҳои баланд дод. Зикр гардид ки дар чунин сатҳ баргузор намудани мусобиқа аз ҷониби Федератсияи Таҷмаф ин эҳтиром ба ин меҳан асту саҳм гузоштан бар рушди соҳаи варзиш дар Тоҷикистон. ширкати 600 варзишгар ба ин мусобиқа исботи гуфтаҳои болост. дастгириҳои моддию молиявие ки роҳбарияти ин федератсия на фақат барои машқварзони ин намуди варзиш анҷом медиҳанд, балки барои дигар намудҳои варзиш ҳам имрӯз ин дастгириҳоро анҷом дода истодаанд. аз ҳар кадоми мову шумо албатта тақозо мекунад ки барои ҳарчи хубтар, ҳарчи бештар шудани дастовардҳо дар дохил ва хориҷи мамлакат яъне кӯшиш кунем. Федератсия дар кӯтоҳтарин фурсат тавониста ки ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардад. Федератсияи Аймафи ҷаҳонӣ пас аз иштироки дастпарварони Таҷмаф дар якчанд мусобиқаҳои байналмилаливу ҷаҳонӣ ва боз истиқболи чемпионати Осиё дар Тоҷикистон баҳои баланд дод. натиҷаи умумии тими Таҷмаф зинаи сеюм дар ҷаҳон ва садрнишин дар Осиё. мо масъулини соҳаи варзиш ва масъулини федератсия муваззаф ҳастем, вазифадор ҳастем ки барои хубтару беҳтар кардани дастоварду натиҷаҳои варзишӣ ҷидду ҷаҳд кунем. дӯстони гиромӣ, ҳозирини арҷманд, бо иҷозати шумо ман мусобиқаи кушоди шаҳри Душанберо оид ба санъати муҳорибаҳои омехта барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе расман кушода эълон менамоям. сабқатҳо миёни 4 сину сол таи 2 рӯз идома карда чеҳраҳои навро ба миён овард. ба ақидаи роҳбарияти Таҷмаф Даврон Ҷураев ин охирин чорабинӣ дар соли 2023 ба ҳисоб рафта барои мураббиён ва варзишгарони наврас ҳамчун натиҷагирӣ аз як соли тамрину заҳматҳои дастаҳои шаҳру ноҳияҳои ҳудуди ҷумҳурӣ маънидод хоҳад шуд. ҷоми муҳтарам раиси шаҳри Душанбе ин барои федератсия пеш аз ҳама як маъракаи бонуфуз аст ва мо бояд муайян созем барои худ ки кадом даста айни ҳол дар шаҳри Душанбе беҳтарин мебошад ва албатта ин як маълумоти зарурӣ аст барои федератсия, зеро мо тавонем таҳлил кунем ки кадом мураббӣ, кадом намуди дарсҳо, таълимҳо беҳтар аст ки мо тонем аз болои худ боз пагоҳ кор кунем. дар соли оянда аллакай нақша дорем ки ҳам дар вилояти Хатлон, ҳам дар вилояти Суғ дар алоҳидагӣ мусобиқаҳои худи вилоятӣ гузаронем. мусобиқаи шаҳри Душанбе дар алоҳида, мусобиқаи вилояти Суғ, вилояти Хатлон ва мусобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон роид ба санъати муҳорибаҳои омехта ҳам байни наврасон ва ҳам байни ҷавонон ва калонсолон калон баргузор намоем ки дар он ҷо боварии комил дорем ки байни наврасон мумкин то 1000 нафарам ҷамъ шаванд ва як селексия, як отбори хуб мешавад барои дастаи мунтахаб ки барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ. Федератсияи Таҷмаф пеши худ ҳадафҳои калон гузоштааст ва рӯз аз рӯз ба он наздик мешавад. яке аз ҳадафҳои асосии федератсияи мо ин оммавигардонии варзиш мебошад ва албатта шумораи чӣ хеле ман қайд кардам мусобиқаҳои байни наврасон, ҷавонон ва калонсолон
таваҷҷӯҳи мардумро, таваҷҷӯҳи бачаҳои варзишгаронро ба ҳамин намуди варзиш зиёдтар мекунанд ва штавре шумо мебинед сол то сол шумораи варзишгарони муҳорибаҳои омехта зиёд дар даст доданд ва албатта ин боиси рақобатҳои солим аст ва албатта ин боиси баромадҳои беҳтар ва беҳтар дар арсаи байналмилалии бачаҳои тоҷик аст. мо бисёр хурсанд ҳастем ки дар ин мусобиқа чеҳраҳои нав пайдо шуда истодааст. варзишгарон кадоме аз бори аввал баромад мекунад, мағлуб мешавад, ғолиб мешавад. мо ин бачаҳоро мебинем, хурсанд мешавем ки мо ба варзишгарон имконият медиҳем ки яъне фарҳанги санъати мурбори омехта баланд мебардорем ва он варзишгароне ки наврасе ки ҳастанд ки нав таҷриба мегиранд дар ин мусобиқаҳо имконият пайдо кунанд ки худро нишон диҳанд, аз ҳар хеле корҳои бад раҳ гарданд ва тарзи ҳаёти солим машғул шаванд. беш аз 15 мутахассиси пешбар дар федератсияи таҷмаф кор ва фаъолият менамоянд. ҳамарӯза баҳри пешрафти кори федератсия ҷаласа ва тренингҳои варзишӣ баргузор мегардад. системаи кории федератсияи таҷмаф хеле зиёд аст. На танҳо ин мусобиқаҳо, яъне омӯзиши курсҳои доварон, омӯзиши катмино, омӯзиши духтурон, омӯзиши тартиби машқҳои мураббиён ва он мо дар ҳама самтҳо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳамарӯза як усули нав, як тартиби нав, як кору фаъолияти нав аз дигар федератсияҳо ҳам бошад. мо ба худ як практикаи хубро қабул мекунем. роҳбари мо бисёр ба оиди ин масъала корбарии моро хеле хуб баромондааст ки ҳар як аъзои федератсия як навигари, як ҳиссаи худро хос бигзорад. сармураббии тими мунтахаби тоҷикистон Бахтиёр Турсунов иброз намуд ки пас аз тамрин ба шогирдон ҳамарӯза аз нозикиҳои ин ришта барояшон дар алоҳидагӣ дарс хоҳем гуфт. зарбаҳои мамнӯъ ба сар, ба рӯй ва боз якчанд усулҳое ҳаст ки то синни 18 сола мамнӯъ аст. зеро таҷмаф ин рақобати солим аст ва моро мебояд барои солимии насли ояндаи миллат кӯшиш ба харҷ диҳем. то синни соли 14-15 сола умуман ҳам дар росто ҳам дар партер зарба задан тамоман мумкин нест. синни соли 16-17 сола бошад, дар партер зарба задан фақат ба тана мумкин аст, ба сар мумкин нест. бисёр усулҳои ладиҳии даст ва дигар усулҳои буғукунӣ ҳаст ки барои варзишгарони боз ҳам хурдсол дар намуди қоидаҳои имаф манъ шудааст ва ман ҳамчун як довари байналмилалӣ ва ҳамчун як мураббӣ ки хурдсолонро дарс медиҳам фикр мекунам ки яке аз қоидаҳои беҳтарин барои ҳифзи саломатии варзишгари хурдсол ин қоидаҳои имаф мебошад. мо аз рӯи қоидаҳои имаф ки федератсияи байналмилалӣ санъати муҳорибаҳои омехта мебошад, аз рӯи он дар тоҷикистон мусобиқаҳо мегузаронем ва ногуфтан намонад ки дар намуди қоидаҳои имаф яъне ки партовҳо боло бардошта партов кардан манъ аст. ҳама намуди партовҳо ба намуди кашидани бо худ партов карда мешавад ва варзишгар аз миён боло ҳарифи худро бардошта партов кардан ҳақ надорад ва хусусан ба он шахсоне ки аз намуди қоидаҳои байналмилалии имаф хабардор нестанд ва онҳо фикр доранд ки кӯдакон дар ин ҷо омада дар дохили октагон ба як занозанӣ машғул мешаванд ки ҳамаи ҷойҳо онҳо маид мешавад. ба онҳо гуфтаниам ки ҳамчун довар, ҳамчун як мутахассиси ин соҳа варзишгароне ки ба ин намуди қоидаҳо баромад мекунанд, онҳо махсус дастҳо бо дастпӯшҳои 8 унс ба пойпӯшҳое ки аз хафи 3 унса ё ин ки 4 унса иборат аст ва бо капае ки дар дохили даҳони варзишгар ҷойгир аст муҷаҳҳаз гардонида шудааст. клуби Лион аз ҳайати даставӣ то ин чемпионат дар чандин мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва шаҳрӣ ғолиб гардида буд. дар ин мусобиқа ҳам яке аз довталабони асосӣ барои ба даст овардани ҷоми раиси шаҳри Душанбе ба ҳисоб мерафт. яке аз клубҳои беҳтарини клуби Динамит, тим Полис, тим Ҷалол, бачаҳои тими Сипар, тими Барс ва дигар тимҳо хеле хуб баромад карда истоданд. ба ғайр аз оне ки сармураббӣ дастаи мунтахаб байни кӯдакон ва наврасон мебошам, бо сармураббӣ
клуби моҳрибаи Лион ҳам мебошам, ки дар ин мусобиқа 30 нафар аз клуби варзишии Лион иштирок меварзанд. аз онҳо 3 кас аллакай ҷои аввалро ишғол карданд ва 4 нафари дигар муҳорибаҳои худро давом дода истоданд, ки аз онҳо боварӣ дорем, ки ҷои намоёнро ишғол мекунанд. дар қатори дигар нафарони муаззаф як тими мукаммали табибони варзишӣ низ инҷо кори худро анҷом медоданд. табибони диспансери тарбияи ҷисмонии шаҳри Душанбе ва ёрии таъҷилии Истиқлол хизматҳои хуб расонда истодаанд. хушбахтона осебҳои ҷиддӣ нестанд ва мо дар оянда бо умед дорем, ки аз ин мусобиқот зиёдтар мешаванд. алишер каримов ва олег гришин ки довари дараҷаи байналмилалӣ ба ҳисоб мерафтанд, бо иқдоми пешгирифтаи таҷмаф исми боз 2 нафар Умед Рӯзиқулов ва Довуд Мирсалимовро ба ин феҳрист ҷой доданд. алишер каримов ба он бовар аст, ки барои таҷрибаи бою ғаниро ба даст овардан мебояд бештар дохили 8 кунҷа баромад. ҳар як муҳориба ба кас дарси наверо меомӯзонад. тӯли 2 рӯз ҳамаи доварон саъю кӯшиш намуданд, ки дар сатҳи аъло баромад кунанд, аз сабабе ки ҳама хато мекунад ва довар низ инсон аст, ӯ низ метавонад ба хатогиҳои техникӣ аз ҷиҳати монда шудан рух диҳад. хатогиҳо ва чӣ хатогие ки аз ҷиҳати доварон буд, роҳбарони октагонҳо онҳоро ба худ ба қайд гирифтанд ва болои инҳо мо низ боз ҳам аз нав боз кор мекунем. бо даъвати роҳбарияти таҷмаф довари дараҷаи байналмилалӣ Шариф Муҳаммад Бапу ба Тоҷикистон омад ва бо доварон семинари омӯзишӣ гузаронид, ки ин омил имкон дорад боз 8 довари дараҷаи байналмилалӣ ба қатори 4гона шомил шаванд. федератсия низ тасмим дорад, ки сафи доварони байналмилалӣ дар чемпионатҳои ҷаҳонӣ ва осиёӣ боз ҳам зиёдтар шавад ва коллегияи доварии мо як аз коллегияҳои беҳтарини дунё гардад. фарҳод Муртазоев нафарест, ки то ба ҳайси раиси Федератсияи таҷмафи шаҳри Душанбе таъин гардиданаш дар самти варзиш кор ва фаъолият карда садҳо наврасону ҷавононро тарбият намудааст. имрӯз шогирдони ӯ дар самти варзиш муваффақанд. маҳз ин омил роҳбарияти Федератсияи таҷмафро бар он водор намуд, ки Фарҳод Муртазоевро ба ин вазифа таъин намояд. дастпарварони Федератсияи таҷмафи шаҳри Душанбе бо роҳбарии нафарони ботаҷриба дар самти дуруст қарор доранд ва тамрину омодагиҳо ҷиддӣ ба роҳ монда шудаанд. Даврон Абдураҳмонов, ки замони худ варзишгар буду борҳо парчамбардори меҳан, имрӯз ба ҳайси муовини Федератсияи шаҳрии таҷмаф фаъолият мекунад. саҳми ӯ низ дар пешрафти кори таҷмаф назаррас арзёбӣ мегардад. агар мо дар маҷмӯъ ба ҳайати мукаммали Федератсияи таҷмаф назар намоем, пас гуфтан зарур аст, ки дар ин ҷо шахсони тасодуфӣ дидан намешаванд. ҳамин аст, ки таҷмаф дар кӯтоҳтарин фурсат ба муваффақиятҳои бузург даст ёфтааст. албатта мухлисони санъати моҳрибаҳои омехта на танҳо дар Тоҷикистон, дар тамоми ҷаҳон маъруфанд. моро чӣ дар ширкати UFC дар Белград дар ҳама ҷо мешиносанд. мухлисони беҳтарин албатта мухлисони тоҷик мебошанд, ки ман фахр мекунам, ки чунин варзишгаронро дастгирӣ мекунанд. ёсин Нурмуҳаммадов, ки соли қабл узви дастаи таҷмаф гардидааст, аз ҷоми раиси шаҳри Душанбе ба хазинаи варзишии хеш як дастоварди дигареро зам намуд. тӯли 7-8 сол меша, ки дар товари динамит машқ мекунам. муаллими ман Ҳотам Хокиров. аз соли 2020 ман ба Федератсияи таҷмаф омадам. дар 3 мусобиқаи таҷмаф баромад кардагиам ва дар 3-4 мусобиқаи аз шаҳр берун. барои мусобиқаи миравои тайёрӣ мебинем, таҷмаф тайёр мекунам, моро роҳӣ мекунам. зали динамит ба пеш. устод Ҳотам Хокиров. модарҷонам ассалому алайкум. ҳама Тоҷикистон ба пеш раҳмати калон ба Даврон Ҷураб, ки ҳақи мусобиқаи калон ба мо ташкил мекунад. ман дар мусобиқаи ҷаҳонӣ ҷои дуюмро ишғол намудам ва боз мехоҳам, ки дар мусобиқаи Осиё ҳам ҷои аввалро гирам. дар мусобиқаҳои таҷмаф иштирок карда 5 бор сазовори ҷои аввал гаштам. дар соли ҷорӣ дар моҳи август дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Абудаби иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гаштам. пас аз анҷоми рақобатҳо чун анъана маросими ҷоизаспорӣ доир гардид, ки дар он беҳтаринҳо дар вазнҳои гуногун муайян гардида бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. ҳамин тариқ тими беҳтарин Лион интихоб гардида ҷоми раиси шаҳри Душанберо болои сар бардошт.
наврасони тоҷикистон оид ба санъати муҳрибаҳо ё мехтат таҷрибаи чемпионати ҷаҳониро аллакай доро ҳастанд. мусобиқаи ҷаҳонии шаҳри белгради ҷумҳурии сербияро метавон яке аз натиҷаҳои хуби дастпарварони федератсия маънидод намуд. аз ҳайати dastavии тими мунтахаби тоҷикистон дар ҷаҳон мақоми сеюмро касб кард ва мо мехоҳем ки ин натиҷаро боз хубтар кунем. варзишгарони мо хеле хуб омода истанд. айни ҳол онҳо машқҳои дастаҷамъиро гузаронда истоданд. дар як рӯз 2 маротиба машқ, аз ҷиҳати духтур, аз ҷиҳати фармакология, аз ҷиҳати сауна восстановления, массаж ва дигар корҳои омодагиро пурра баргузор мекунанд. ҳозир варзишгарони мо тайёрии хуб дида истоданд. аммо боварии комил дорем ки дар мусобиқаи навбатӣ хуб баромад мекунанд. бояд қайд намуд ки дар пеш дастпарварони таҷмафро 2 мусобиқа чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон ва калонсолон дар шаҳри тиранаи ҷумҳурии албания ва ҳамзамон чемпионати осиё миёни наврасон ҷавонон ва калонсолон дар давлати шоҳигайрии баҳрайн интизор аст ки умедворем варзишгарони мо дар ин мусобиқаҳои байналмилалӣ хазинаи варзишии меҳанро бо медалҳои тиллову нуқраву биринҷӣ замъ менамоянд.